таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои меҳварӣ ва калидии сиёсати ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта. Дар ин замина ҳукумати кишвар барои танзими нарху навои бозор, таъмини бозорҳои қаламрави кишвар бо маҳсулоти ниёзи аввалияи озуқаворӣ пайваста саъю талоши зиёдро ба харҷ дода истодааст. ҳафтаҳои охир ҳар гуна овозаҳои бардуруғ миёни ҷомеа паҳн гардиданд, ки гӯё бо сабаби аз нав хуруҷ ёфтани бемории сироятии COVID-19 дар бархи мамлакатҳо ва маҳкам гаштани роҳҳо дар самти интиқолу дастрасӣ ба маводи ниёзи аввалияи озуқаворӣ нархҳо баланд шуда, нархи як лингча орд аз 340 сомонӣ дар шаҳри Хуруғ боло мегардад. дар асоси пайгирӣ намудани чунин овозаҳо ва назорат бурдан аз нархи маҳсулоти ниёзи аввалияи ғизоӣ мутасаддиён ва сохторҳои марбута пайваста рейдҳои санҷиширо гузаронида истоданд ва маълум гардид, ки нархи маҳсулоти хӯрокворӣ ҳам дар бозори шаҳри Хуруғ ва ҳам дар бозори шаҳри Душанбе қариб якрангу якнавох мебошад. зимни санҷиш ва наворгирӣ маълум гардид, ки нархи гӯшт дар бозори шаҳри Хуруғ аз 55 то 58 сомониро ташкил медиҳад, вале нархи гӯшти бозори деҳқони шаҳри Душанбе 55-60 сомонӣ мебошад. аз рӯи гуфти гӯштфарӯшон бештар маҳсулоти гӯштиро аз ноҳияи Мурғобу водии Ҷавшангоз дастрас мекунанд. тавре мурури чанд моҳи охир нархи гӯшт ва ҳамзамон як моҳи охир нархи дигар маҳсулот баланд рафт. савдогарон ин болоравии нарху наворо дар баланд гаштани нархи сӯзишворӣ унвон мекунанд. ҳамин маҳсулоти гӯштиро аз куҷо дастрас мекунед? ноҳияи Мурғоб. чанд намуди гӯшт, хусусан гӯшти кутоз, гӯшти кутоз, гӯшти гӯсфанд, гӯшти буз бо фарш аст. се намуд. чӣ таври шумо дастрас мекунед? нархҳото мебиёрам, метиҳам, мо мехарем. 1 сум, 1.5 сум, 2 сум айболош мепартоем. моҳе чанд маротиба дастрас мекунед? ҳафтада 2 бор. воқеан баландшавии нархи маҳсулоти озуқаворӣ ба болоравии нархи сӯзишворӣ сахт марбут мебошад, вале дар натиҷаи таҳлилҳои анҷомдодашуда нархи озуқавории бозори шаҳри Хуруғ аз бозори деҳқони шаҳри Душанбе, ки яке аз калонтарин бозори фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалияи ғизоӣ мебошад, дар 50 дирам 1 сомонӣ 2 сомонӣ тафовут дорад. Savzi chi? Yo'q. Aytsan, ro'z shabdi. аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бозорҳои қаламрави вилоят орд ба фурӯш гузошта шуда, нархи нави якум 270 сомонӣ, нави дуюм бо нархи 250 сомонӣ барои харидорон пешкаш карда мешавад. бигӯед, ки орди нави якум 260 сомон, корхонаи сӯчон ки мебароранд ордаш 260 сомон, орди қазоқия шаҳр мебиёранд 270 сомон. бо орд маҳаллаи дуюм сорт мана 180 сомон аст. ҳамчунин аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шакар бо нархи 950 дирам, макарон 7 сомонӣ, беринҷ 9 сомонӣ фурӯхта мешаванд. орди шаҳри Душанбе бошад аз 250 то 270 сомониро дар бар мегирад, ки чунин нархҳо новобаста аз баландшавии нархи сӯзишворӣ якхела мебошанд. нархи равғани 1 литра дар шаҳри Хуруғ 24 то 26 сомонӣ мебошад. дар шаҳри Душанбе бошад 21-24 сомониро ташкил медиҳад. нархи картошка дар шаҳри Хуруғ 5 сомонӣ, дар шаҳри Душанбе 3.5-3.80 дирам мебошад. пиёз бошад 3.50 дирам дар шаҳри Хуруғ, дар бозори деҳқонии шаҳри Душанбе 2 сомонӣ мебошад. сабзи 4 сомонӣ дар бозори шаҳри Хуруғ, дар шаҳри Душанбе 3.5 сомонӣ мебошад. мо ами картошкара ванҷ меорам мегирем, 4 суми мегирем, 5 суми мефурӯшем, дар болош 1 сомонӣ. дар мағозаҳои бозори шаҳри Хуруғ маҳсулоти биринҷ аз 10 то 18 сомонӣ, дар Душанбе низ чунин нарх муқаррар шудааст. макарон аз 9 то 14 сомонӣ дар шаҳри Душанбе бошад, аз 8 то 13 сомонӣ мебошад. дар шаҳри Хуруғ шакар 10 сомонӣ, дар Душанбе 9 сомонӣ мебошад. Мо нархи равған 22 сомон таҷа мефурӯшем, давоҷа 20 сомон мо харид мекунем. 3 литра мо 75 литра 115 сомонӣ мефурӯшем оҷада. Биринҷи 10 сомон сар мешавад то
18 сомон. Ё нархо ва қати сифат фарқ мекунанд, кашт ва қати. Айда са меша то 18 сомон мефурӯшем мо ёро.